Салом алейкум бошум. Астагум тоҷик. Қуввазактам бо даже навиштагим. Салом дӯстони азиз. Ман ният дорам ба шумо дар бораи забони худ, яъне забони тоҷикӣ ва ба ҳамватанонам дар бораи забони русӣ нақл кунам. Ягон тоҷик боша агар ҳоӣ бигин. Бародармон Иззат Амон навишт. Агар офис биёд, ман бародармон Иззат Амонда китоб маъруфӣ кардам. Илтимос кардам, гуфтам як бибинанд, бихонанд. Мақсад дар китоб дар бораи тарзи дурусти талаффуз, дар тарзи дурусти сухан рондан, тарзи дурусти навиштан ба забони русӣ навиштагим китоб. Ҳамуро навиштам бародармонда Иззат Амонда, ама ҳозир ҷавоб додага ки офис биёед. Сабабе ки ман постоянно кор наям, иншоалло вақт ёфта пеши бародармон рафтам дар кор. Ин китобо ман абсолютно бепул кардагиам. Мақсад хеле ки худам фикр мекунам ки осонае дигар одамода хонданаш. Тарзи осон, тарзи содда будаги ҳамин китоба ман тайёр кардаги, сохтагиам ҳамин китоба бигемда. Ҳамда иншоалло вақт ёфта пеши бародармон Иззат Амон рафтам дар. Бародарои ман ки бошен, саволо бошад бинависед. Ман иншоалло шумода ҷавоб метавам ба ҳадди имкон. Мақсад кӯшиш мекунем ки сатҳи дониши халқи тоҷика боло бардорем. ҳамёро бихонем бародаро пайваст бишен ҳамин каналда. Савол дошта бошед, саволотонро бинависед. Саволотонро ҷавоб метавам иншоалло. Мақсад китоби навиштагиам шумода иншоалло равон мекунам почтаро. Ман ҳамин ҷои кор наям ҳозир. Метавонам барои ҳамон бародарое ки хоҳиш доранд фотошопа ёд битам. Тарзи таъмири телефона ёд битам, тарзи дуруст сурат гирифтана ёд метавонам додам. Тарзи таъмири пойафзулам метавонам ёд додам. Чихел ки қимара дидесен, таъмири либосҳо, таъмири пойафзул, ҳамхели чизо қатъиян мо кор дорем. Ҳамин корорам метавонам ёд битам. Вообще бепул меишим, мана мақсад ягон хел выгодаи пулию молӣ дар кор нест. Ягона мақсади ҳамине ки бародарои тоҷики ма тезтар, зудтар стройкошонро бипартоянд, баст кунанд, биёянд инҷода як ҷои кори созда, ҷои кори гармда, ҷои кори тозада бишинанд кор кунанд. Ҳам қадаре ки хоҳиш дошта бошанд, тамом. Биёянд суратгириро нишон метиҳам, тарзи фотошоп карданам нишон метиҳам. Ягон ҷои қиниш надорад. Ягона ки камтарак сабртоқат дар кора намода, тамом. Ҳамда бародарое ки хоҳиш доред, обращаться мекунед, нишонтон метам, ёдтон метам. Кор меёвед. Ҳамон одамое ки таъмири пойафзул агар ки кор бикунанд, минимум ягон 35-40 ҳазор меёванд. Вақте ки сезон набошад, вақте ки сезон бошад, где-то ай 50 ҳазор боло музди меҳнатшон фароҳам ай. Инам хеле бародарои ман, панотон ба худо. 11 эфири мо басай, одамо камай. Касе тамошо карда истай мега, скорее всего ягон одами зинда нест, скорее всего ҳамон проверщикои ютубай ки ягон чизои запрещёни одамода нишон надем. Бародарои ман, панотон ба худо. Ман хеле хушҳолам ки ҳамин прямой эфирро наконистам кардам ва ишкам бисёри бад фикр кардастам бикунам, хеле кунам, чихел кунам. Ана ина вақт расид, ҳамин эфирро кардам ва хеле хушҳолам ки ҳамин эфирро кардагиам. Так что бародаро дониста монед, касе ки хоҳиш дорад зиндагии худша як чиз созтар кунад, як кори созтар, як кори хубтар биёвад, обращаться бикунед манда, почтада, инстаграмда, фарқиш нест. Бинависед манда, ман қатъи ҳамаи шумо як группа создават мекунам, скайп қатъия. Мақсад дистансиона ман ҳамаи шумода коркуниро ёд метиҳам. Тарзи дуруст кор кардан, қатъи фотошоп, тарзи таъмири пойафзул, тарзи таъмири калидҳо, ҳамин чизоро ман шумода метавонам ёд битиҳам.
من ҳама асосан ҳами мақсад мавзӯи ҳами канал ҳамида ки забони урусиро тарзи дурусти талаффузу тарзи дурусти навишти забони урусиро асхат кардан, чтоб байни ҳами урусода рагум назанед, гап зада битонем. Бародари ман, ҳаматон ба худо нағз монем.